ина бародаро рӯзи чорумае ки ҳамин лой омадесай. Чанд хонае ки шитагӣ набуд, ина ҳамаша таи лойда монд. Кадоме ки ина успед кардеса, кришаҳои хонаша кандеса. Ина чӣ хеле ки деса ҳамин лой ҳамин территория ҳамин ҷош 20-25 метр баландӣ дора. Аз замине ки одам уҷада чӣ коридагӣ буд, уҷа гандум коридагӣ буд, ҳамунҷо 20-25 метр баландие. Баланда ҳамун чиз ҳамин лой. Ама кадоме успед кардеса кандеса ина кришаҳоро. ина бародаро бинед. Ба қудрати худо нам як кӯҳ омадагиае да ҳаминҷо. Амаки дина ба дина рӯзи чандум мешавад ҳозир мабуд числаро бинем ки ба худо числаро ма фаромӯш кардагим. Намедонам рӯз роли чандума. Рӯз 18-ум. Мумкин ин видео пага бурое, мумкин 20-ум ода бурое. Анами кӯчада то анамҷаро лой омадаги буд. Ина уже 50, 60, 70 метри дига ис омадагиае. Ҳамин лой ис омадесай да инамҷо. Он ҳамун ҷое ки ҳуйшидагие куд десе. Анамҷо маҳкам буд. Ҳамин ҷое ки ҳуйшид пол инамҷо лой инам хеле чоловак омадесай да инамҷада.